аз Мансур ибни Аммор ривоят шудааст: дар яке аз шабҳо ман ба кӯча баромадам. Гумон кардам, ки аллакай субҳ дамидааст, вале дидам, ки ҳоло нисфи шаб аст. Ман дар назди дарвозаи хурде нишастам. Ногаҳон садои писари ҷавонеро шунидам, ки гирья карда мегуфт: савганд ба азамату бузургият, ман намехостам, ки туро нофармонӣ карда гуноҳ бикунам, вале ман туро нофармонӣ кардам. Вақте ки гуноҳ кардам, ҳоло он ки аз азоби ту бохабар будам, медонистам, ки гирифтори азоби шадиди ту мешавам. медонистам, ки аз биноии ту пинҳон шуда наметавонам, валекин ман гуноҳ кардам, зеро ки нафси ман маро ба гуноҳ водор кард. бадии ман маро ғалаба кард. фирифтаи он шудам, ки ту гуноҳҳоро сатр мекунӣ. акнун кӣ маро аз азоби ту халос карда метавонад? акнун ман ресмони киро медорам, агар ту маро аз ресмони худ раҳо намоӣ? чӣ рӯзҳои зиште буданд он рӯзҳое, ки ман аз фармони офаридгорам саркашӣ мекардам. вой бар ҳоли ман! чӣ қадаре, ки ман тавба кардам, чӣ қадаре, ки бозгаштам. замони он расид, ки аз парвардигорам шарм дошта бошам. Мансур дар давоми ривоят мегӯяд: вақте ки ман суханони ӯро шунидам, пас гуфтам: паноҳ мебарам ба Аллоҳ аз шайтони лаънат шуда, ба номи Аллоҳи бахшоянда ва меҳрубон. эй онҳое, ки имон овардаед, худро ва аҳли оилаи худро наҷот диҳед аз оташе, ки оташангези он одамон ва сангҳо мебошанд. бар он оташ фариштагони сахтрӯ ва пурқувват муваккал мебошанд. онҳо аз амри Аллоҳ саркашӣ намекунанд ва ҳар чӣ ба онҳо амр шавад иҷро мекунанд. ӯ мегӯяд, ки ман садои ҳаяҷоновари ӯро шунидам, баъдан аз он ҷо рафтам ва субҳи он рӯз дубора ба он ҷо рафтам ва дидам, ки дар он хона ҷаноза рафта истодааст ва дар он ҷо зани калонсолеро дидам, ки аз ин тараф ба он тараф мерафту меомад. аз ӯ пурсидам, ки ин ҷо кӣ вафот кардааст? ӯ гуфт, ки андӯҳамро ба ман ёдрасӣ макун. ва гуфтам, ки ман аз дигар шаҳр омадаам. ва ӯ нақл карданро оғоз кард. ӯ фарзанди ман буд. аз назди хонаам он марде гузашт. бигзор Аллоҳ подоши некаш надиҳад. он мард оятеро хонд, ки дар он оиди оташи ҷаҳаннам гуфта шуда буд. ташвиш ва гирьяи писарам манъ нашуд, то он даме, ки вафот накунад. ман гуфтам: ба дурустӣ, ки мо ҳама аз они Аллоҳем ва ба назди ӯ боз хоҳем гашт. ман ба худ гуфтам: валлоҳи ҳамин аст нишонаи тақводорӣ. эй ибни Аммор, пок аст он зоте, ки ба мардуми зиёд фурсати тавба карданро ато мекунад ва қадамҳои онҳоро дар ин роҳ устувор мекунад. эй зоте, ки касе маро аз ту қобилияти ҳимоя карданро надорад, ба воситаи меҳрубоният аз азоби ту ҳимоя металабам. агар маро ба азоб гирифтор кунӣ, пас ин аз адолати туст, ва агар маро биомурзӣ, пас ин аз меҳрубонии туст. гӯш диҳед, ки Аллоҳ ба мо чӣ гуна муроҷиат мекунад. ҳасрати солиҳон аз барои дидори ман афзун ёфт. ман бошам аз онҳо дида зиёд дар ҳасрати дидори онҳоям. ҳар он ки ба ман муроҷиат кунад, маро пайдо мекунад. ҳар он ки ба дигарон муроҷиат кунад, маро намеёбад. оё ҳаст оне, ки ба ман муроҷиат кард, ман бошам ӯро қабул накардам? оё ҳаст оне, ки дари маро кӯбид, ман барояш дарамро кушода накардам? оё ҳаст оне, ки ба ман таваккал кард, ман барояш басанда набудам? оё ҳаст оне, ки ба ман дуо кард, ман ба дуояш ҷавоб нагуфтам ва дуояшро иҷобат накардам? оё ҳаст оне, ки аз ман талаб кард, ман ба ӯ ато накардам? одамоне, ки маро зикр мекунанд, онҳо одамони ҷамъомади ман мебошанд. одамоне, ки маро шукргузорӣ мекунанд, ман ба онҳо зиёд ато мекунам. одамоне, ки маро итоат мекунанд, ман ба онҳо иззати худро ато мекунам. ман ҳеҷ замон раҳмати худро дареғ намедорам барои он одамоне, ки маро нофармонбардорӣ мекунанд. агар онҳо тавба кунанд, пас ман дӯстдори онҳоям. агар онҳо тавба накунанд, пас ман давобахши онҳо мешавам. ман онҳоро бо мусибат имтиҳон мекунам, то ки аз гуноҳ покашон кунам. оне, ки ба сӯи ман бозгардад, ман ӯро аз дурӣ қабул мекунам, ва оне, ки аз ман рӯй гардонад, ман ӯро аз масофаи наздик фаро мехонам. агар нафари баҳри ман аз чизе рӯй гардонад, пас ман аз он дида беҳтарро барояш ато мекунам. ҳар оне, ки ризомандии маро дарёфтан бихоҳад, пас ман низ хости ӯро мехоҳам. ман оҳанро мулоим месозам барои оне, ки ба қуввату тавоноии ман эътимод мекунад. ман бо онеам, ки ӯ бо ман аст. ман дар паноҳи худ қарор медиҳам онеро, ки ба сӯи ман паноҳ мебарад. ман басанда хоҳам буд барои оне, ки дар кори худ ба ман таваккал мекунад. ман рӯҳи онҳоеро мехарам, ки рӯҳашонро ба ман савдо кунанд ва дар ивазаш ризомандӣ ва ҷаннатамро атояшон мекунам. ваъдаи ҳаққонӣ ва тиҷорати бобарор, ки аз Аллоҳ дида дар ваъдаи худ вафодортар буда метавонад. эй онҳое, ки аз муҳаббати Аллоҳ хушнуд мебошед, ба дурустӣ, ки Аллоҳ тавбакунандагон ва покшавандагонро дӯст медорад. ӯро ҳамд бигӯ, шукргузорӣ бикун ва бигӯ: ё Аллоҳ, ту парвардигори ман ҳастӣ ва ҳеҷ маъбуде нест ғайри ту. ту маро офаридаӣ ва ман бандаи ту ҳастам ва ман ба он аҳдномае, ки бастем, вафодор хоҳам монд ва ба он ваъдае, ки ба ту додам, то он даме, ки тавоноиам бирасад. ба сӯи ту паноҳ мебарам аз бадии амалҳое, ки анҷом додаам. меҳрубоние, ки ба ман ато кардаӣ, иқрор мекунам ва гуноҳи худро иқрор мекунам. маро биомӯрз, зеро ба дурустӣ, ки касе гуноҳҳоро мағфират намекунад ғайри ту. бигӯ: ман беҷоне ҳастам, ки ту маро зинда кардаӣ, ҳамд ба ту. ман заифе ҳастам, ки ту маро қувват ато кардаӣ, ҳамд ба ту. ман тифли хурде ҳастам, ки ту маро ба воя расонидаӣ, ҳамд ба ту. ман гумроҳе ҳастам, ки ту маро ба роҳи рост ҳидоят кардаӣ, ҳамд ба ту. ман ҷоҳиле ҳастам, ки ту маро омӯзонидаӣ, ҳамд ба ту. ман гуруснае ҳастам, ки ту маро мехӯронӣ, ҳамд ба ту. ситоиш куллан
ба ту тааллуқ дорад. Тамоми шукргузориҳо ба ту, тамоми неъматҳо аз они туст. Тамоми амалҳо ба сӯи ту баргардонида мешаванд. маъбуде вуҷуд надорад ғайри ту. ё парвардигорам, ҳамд ба ту ва ҳеҷ касе арзанаи ситоиш нест ғайри ту. эй он зоте ки тамоми офариниш ба ту тааллуқ дорад. ту бениёз ҳастӣ. тамоми дарҳо аллакай баста буданд ғайр аз дари ту ва ман дидам ки дари ту кушодааст ва баста намешавад.